салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали БАРСТЖ. дар бораи Барса хабарҳо зиёдам ва бисёриҳо аз ман талаб мекунанд ки ҳар рӯз қариб видео барорам. Аммо бародарон, хабарҳо ҳамон хабарҳо, ягон чиз нав нашудааст. Масалан, омадани Левандовски, омадани ҳимоятгарон, ҳамлагарон, Рафиня, рафтани Дембеле ва Де Йонг. Ин хабарҳоро ҳар рӯз шумо мешунавед ва ман ягон гапи нав надорам ки дар бораи онҳо ҳарф занам. То ягон хабари мошини дар бораи онҳо наборояд, ман ягон чиз гуфта наметавонам. Аммо имрӯз бошад ман дар бораи футболбозоне гап мезанам ки бояд дар авзанаи трансферии тобистона ҳатман Барселонаро тарк намоянд. ҳоло мо дар бораи онҳо мухтасар бароятон маълумот медиҳем. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди BARSTG соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. номзадҳои асосӣ ба гурӯҳи тарккунандагони Барселона ҳимоятгарон Умтити, дарвозабон Нето ва ҳамлагар Брейтфилд мебошад. Умтити баъди ҷоми ҷаҳони соли 2018 тамоман бозӣ карданро баҳс кард ва то ин дам ӯ худро муолиҷа дорад. Чунин ба назар мерасад ки ӯро шаҳрванди Россия гумон карда барояш таҳрим ҷорӣ намуданд ва аз футбол маҳрум карданд. маоши Умтити хеле гарон аст, вале аз ӯ ягон фоида нест. фурӯхтанаш низ бисёр мушкил аст, зеро футболбозе ки дар як мавсим як бозӣ карда миллионҳои евро маош талаб мекунад, ҳатто дар дастаи сарои камар лозим нест. Мартин Брейтфилд низ айнан ба мисли Умтити хеле толияш баландӣ кард ки футболбози Барселона бо маоши гарон шуд ва ин шансро аз даст доданӣ нест. Шанс на барои мубориза барои ҳайати асосӣ, балки кали зирак шанс барои буҷаи худро бо миллионҳои еврои Барселона пур карданро аз даст доданӣ нест. аз рӯзи омадани Хави Мартин дар маҷмӯъ ба фикрам 30 дақиқа дар бозиҳо иштирок кардааст ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки дар мавсими оянда эҳтимолан соҳиби 3 дақиқа ҳам намегардад. дар як мусоҳибаи охири худ Брейтфилд иброз намуд ки аз вазъаш дар Барселона 100% розӣ аст ва мақсад дорад ки то охири шартномааш Барселонаро тарк накунад. суханони ӯ маънои онро дорад ки ман мехоҳам ҳамаи он пулҳое ки шумо бароям ваъда додаед дирам ба дирам бигирам. чунин футболбози зиракро аз Барселона дафт кардан хеле мушкил аст, вале Лапортаву Алемани бояд рӯи ҳалли ин мушкилиро пайдо намоянд. дарвозабон Нето баръакси ин ду футболбоз намехоҳад ки мавсими чорumi худро дар курсиҳои эҳтиётӣ Тер Штегенро тамошо кунад ки чӣ гуна дарвозаи Барселонаро муҳофизат мекунад. Неторо дастҳои ватани худаш интизоранд ва рафтани ӯ барои бошгоҳ ягон мушкилӣ эҷод намекунад. ҳамин гуна мушкилиҳои зиёд бо футболбозоне ки мавсими гузаштаро дар иҷора сипарӣ намуданд вуҷуд дорад. ба ҳайат Миралим Пианич, Алекс Кальядо ва Муса Ваге бармегарданд. Пианич пурра огоҳ аст ки дар Барса ба ӯ эътимод надорам ва ӯ рафтори Брейтфилдро такрор карданӣ нест. беҳтарин дастаҳои Аврупо ҳоло ҳам хоҳиши ба имзо расонидани Пианичро доранд ва ӯ солҳои охири карьераи худро бо гарм кардани курсиҳои эҳтиётии Камп Nou гузаронданӣ нест. ҳамчунин ивазкунандаи Дани Алвес Ваге низ худро дар дастаи наваш пайдо карда натавонист ва аллакай зимистон аз Гретсия ба Барселона баргашта буд, чунки ҷароҳати вазнин бардошта то охири мавсим аз бозиҳо маҳрум гашт. ҳамин гуна аз дастаи Гранада Алекс Кальядо бармегардад. истеъдоди хуб дорад, аммо шубҳанок аст ки аз ӯ ситораи ҷаҳонӣ барояд. бо ҳамин сабаб Кальядоро бо нархи арзон вале барои бошгоҳ зарурӣ метавонанд фурӯшанд. мегузарем ба Оскар Мингеса ва Рикард Пуч. ҳардуи онҳо ба таври олӣ карьерашон дар Барса оғоз намуданд, вале баъдан исбот карда натавонистанд ки футболбози сатҳи ҳайати асосии Барселона ҳастанд. мавсими гузашта онҳо хеле кам бозӣ карданд ва дар мавсими оянда дақиқаҳои онҳо шояд аз ин ҳам камтар мегардад. ҳар яке онҳоро на камтар аз 10 миллион евро фурӯхта мешавад ва айни замон 20 миллион еврои дигар ба буҷаи бошгоҳ ворид шавад, баробар ба 200 миллион евро арзиш дорад. муҳофизатгар Климан Лангле ду мавсими аввали худро беҳад хуб гузарон, вале баъдан сатҳи бозиаш паст шуду дар мавсими гузашта бошад тамоман ҷояшро дар ҳайати асосӣ аз даст дод. Лангле ба Хави писанд аст, вале сармураббӣ медонад ки бо омадани Кристенсен Лангле аз дақиқаҳои камтаринаш низ маҳрум мешавад. нархи Лангле ҳоло ҳам на он қадар паст шудааст ва аз фурӯши ӯ 15-20 миллион евро кор карда мешавад. ба Антонио Конте дар Тоттенхем муҳофизатгарони чапак лозим аст ба Ювентус бошад ивазкунандаи Келини. собиқ дастаи Лангле
Севилья низ эҳтимолан 2 муҳофизатгари калидии худро ҳамин тобистон аз даст медиҳад ва мехоҳад Ланглеро баргардонад. Мемс Депай низ ояндааш номаълум аст. Он чизеро ки аз ӯ интизор буданд Депай нишон надод, вале бо вуҷуди ин беҳтарин нишонзани Барселона шуд. Шартномаи Депай 1 соли дигар муҳлат дорад. Аз замин лиҳоз бояд аз фурсат истифода бурда ӯро бо маблағи арзанда фурӯшанд, зеро бо омадани Левандовски Депай қариб ки аз бозиҳо маҳрум мешавад. Люк де Йонгро Хави дар ҳолатҳои зарурӣ бисёр дуруст истифода кард ва ӯ бо голҳои задааш дар дақиқаҳои охир борҳо Хавиро наҷот додааст. Аммо дар Барселона ҳамлагарони захиравӣ низ хеле зиёданд ва бе ягон шубҳа Люк бояд Барселонаро тарк намояд. Адама Троре карьерашро дар Барса хеле хуб шурӯъ кард, аммо баъд ҳайати асосиро аз даст дод. Вулверхэмптон барояш 3 миллион евро талаб дорад. Барселона бошад чунин маблағ пардохт карда наметавонад ва ҳам намехоҳад. Мушкили асосии Барселона айни замон фақат Усман Дембеле аст ки ҳамчун суки моҳӣ дар гӯлии Барса худро рӯз кардааст ки на туфаш карда мешавад, на хурд карда мешавад. Номзади асосӣ барои туби тиллоӣ ба қавли агенташ ними мавсим ҷароҳаташро муолиҷа мекард, вале дар нимаи дуюми мавсим бо 13 партофти головараш беҳтарин ассистенти Ла Лига шуд. Баъди чунин бозиҳо мухлисон бо Хави дубора ба ӯ бовар карданд, вале ба фикри шахсии ман чунин футболбозро набояд дар бошгоҳ боқӣ гузоранд, чунки ӯ бо беҳтарин дастаи таърихи футбол масхарабозӣ дорад. Беэҳтиромии ӯ бо агенташ нисбат ба Барселона аз ҳад гузашт ва ягон бозингар бояд аз бошгоҳ дида болотар набошад. Ин буд дӯстон фикру ақидаи ман дар бораи бозингароне ки бояд дастаи каталониро ин тобистон тарк намоянд. Шумо низ метавонед вариантҳои худро дар комментария нависед. Дар мо ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.